Салом, бинандагони арҷманд. Барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст ва дар 15 дақиқаи баъдӣ мо бо иттифоқи ҳамкорон дар Прага ва Тоҷикистон шуморо бо тозатарин хабару таҳаввулоти рӯзи душанбе, 24 июн ошно мекунем. Нахуст бо мавзӯъҳои ин барнома шинос шавед. Дар натиҷаи ҳамлаҳои ҷудогонаи силоҳбадастон ба ибодатгоҳҳои насрониву яҳудӣ ва идораи полиси Доғистон камаш 19 нафар кушта шуд. Оромиро ҳифз кунед. Вазъият зери назари ниҳодҳои давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқу тартибот қарор дорад. Ҳалокати се духтар холабачаҳо дар як кӯли ноҳияи Ҳамадонӣ бори дигар ба зарурати тақвияти меъёрҳои бехатарӣ ба ҳангоми оббозӣ дар обҳои Тоҷикистон таъкид мекунад. Ҳуқуқшиносон боздоштҳои намоишкоронаву иқрорҳои бидуни додгоҳии фолбинҳову муллоҳоро мухолиф ба қонунҳои кишвар медонанд. Эътирофи усули эҳтимолияти бегуноҳӣ пеш аз ҳама аз санадҳои ҳуқуқи байнулмилалӣ ва конститутсия бармеояд. Рӯзи якшанбе дар натиҷаи ҳамлаи гурӯҳи силоҳбадаст дар ҷумҳурии ноороми Доғистони Русия камаш 19 нафар кушта шуд. Раҳбари ин ҷумҳурии Қафқози Шимолӣ мегӯяд, ниҳодҳои қудратӣ шаш силоҳбадасти ҳамлагарро нобуд карданд. Раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, ба раҳбари Русия Владимир Путин дар робита бо ин ҳамлаҳои маргбор изҳори тасаллият кардааст. Охирин таҳаввулоти Доғистон дар гузориши ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа. Дар натиҷаи якчанд ҳамлаи ҷудогонаи афроди мусаллаҳ ба ду калисои ортодокси насронӣ, канисои яҳудӣ ва пойгоҳҳои полис дар шаҳрҳои Дарбанд ва Махачқалаи ҷумҳурии Доғистони Русия 19 нафар, аз ҷумла 15 афсари полис ва 4 фарди мулкӣ кушта шудааст. Ҳодиса шоми 23 июн ба вуқӯъ пайвастааст. Ба қавли муфаттишони Вазорати корҳои дохилии Русия, дар ҳамлаҳо 16 каси дигар ҷароҳат бардошта, ба шифохонаҳо интиқол ёфтааст. Таҳқиқи ҳодиса аз рӯи моддаҳои ҳамлаи террористӣ, нигаҳдории ғайриқонунии силоҳ ва рабудани аслиҳа ҷараён дорад. Раҳбари Доғистон Сергей Меликов дар шабакаи Телеграм хотирнишон кард, ки яке аз қурбониҳо роҳиби калисои ортодокси насронии шаҳри Дарбанд Николаи 66 сола будааст, ки 40 сол инҷониб дар ин ҷумҳурии Қавқози Шимолӣ ифои вазифа мекард. Будут проводиться последующие оперативно-розыскные Амалиёти оператививу ҷустуҷӯии масъулони ин ҷиноят ва шохаҳои хобидаи ин шабака, ки аз ҷумла дар хориҷи кишвар барои ҳамла омодагӣ гирифтаанд, идома мекунад. Мехоҳам аз шумо, мардуми Доғистон ва меҳмонони ҷумҳурӣ дархост намоям, ки оромиро ҳифз кунед. Вазъият зери назари ниҳодҳои давлатӣ ва ҳифзи ҳуқуқу тартибот қарор дорад. Органами государственной власти, правоохранительными органами. Ба гуфтаи Меликов, шаш силоҳбадасти масъули ҳамлаҳо низ кушта шудааст. Рӯзи душанбе Кумитаи зидди террори Русия эълон кард, ки амалиёти амниятӣ субҳи 24 июн хотима ёфт. То замони нашри гузориш ҳеҷ касе ё гурӯҳе масъулияти ин ҳамлаҳоро ба дӯш нагирифтааст. Хабаргузории Интерфакси Русия навиштааст, ки се нафар аз силоҳбадастони маҳвгардида ташхис шудаанд. Ду нафари онҳо писари раиси ноҳияи Сергоқалъа Магомед Умаров ва нафари сеюм ҷияни ӯ будааст. Феълан худи Умаров ҳам боздошт шудааст. Ҳамла дар Доғистон 3 моҳ баъди ҳамлаи террористӣ ба Крокус Сити Ҳолл дар вилояти Москав рух дод. Масъулияти ҳамлаи 22 мартро, ки беш аз 140 нафарро кушта бар ҷой гузошт, гурӯҳи Давлати Исломӣ бар уҳда гирифт. 29 октябри соли гузашта бошад, дар фурудгоҳи Махачқалаи Доғистон издиҳоми сокинони маҳаллӣ ба омадани мусофирон аз Исроил эътироз баён кард. Ҷамомат ба хушунат печида, эътирозгарон як муддат фурудгоҳро таҳти тасарруф дароварданд. Ягон нафар аз мусофирони парвози хатсайри Телабиб Махачқала осебе набардошт, вале бар асари бархурди эътирозгарон бо полис камаш 20 нафар ҷароҳат бардошт. Кумитаи тафтишотии Русия 27 эътирозгарро ба ҷавобгарии ҷиноӣ ва 400 иштирокчии дигарро ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида буд. Дар ҷануби Тоҷикистон се духтари як хонавода, холабачаҳо, дар як кӯли маҳаллӣ ғарқ шуда ҷон доданд. Ин хоҳарон қурбонии навбатии шиновариҳои беназорат гардида, феҳристи бе ин ҳам фоҷиабори маргу мир дар обҳои Тоҷикистонро зиёд карданд. Мақомот мегӯянд, ба ҳисоби миёна ҳар моҳ дар Тоҷикистон камаш 10 нафар дар кӯлу дарёҳои маҳаллӣ ҷон медиҳанд. Барои пешгирӣ аз фоҷиаҳои бештар ҳафтаҳои ахир кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, Вазорати корҳои дохилӣ ва дигар сохторҳо дар назди соҳилҳо, аз ҷумла дар Душанбе, Лучоб, канали Калони Ҳисор бо наврасон суҳбатҳо барпо мекунанд. Маҳмудҷон Раҳматзода дар бораи фоҷиаи ахир дар ноҳияи Ҳамадонӣ гузориш медиҳад. Се духтари наврас дар деҳаи Боғистони ноҳияи Ҳамадонӣ рӯзи 22 июн ҳангоми оббозӣ дар яке аз кӯлҳои ин деҳа ғарқ шуда фавтидаанд. Як манбаъ аз Раёсати корҳои дохилии минтақаи Кӯлоб дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин духтарон ба хонаи бобояшон меҳмонӣ рафта буданд ва дар кӯли воқеъ дар назди боғи зардолуи бобояшон ғарқ шудаанд. Ин манбаъ аз ҳалокшудаҳо Гулноза Назарзодаи 15сола, Дилноза Назароваи 11сола ва Басират Ҳусейнзодаи 20сола ном бурд. Ҳодиса ҳамон рӯзи 20 дар нисфирӯзӣ мешавад. Духтарҳо пайдарҳам ба ҳавз медоранд. Ҳавз хеле чуқур будааст, ғарқ мешаванд. Чанд соат баъд сокинон аз қазия огоҳ шуда хонаводаи духтарҳоро хабардор мекунанд. Милиса ҳам огоҳ шуда ба ҷои ҳодиса рафтанд ва хулоса баъди нисфирӯзӣ ҷасади духтарҳоро аз ҳавз бароварданд, гуфт ҳамсуҳбати мо. Деҳаи Боғистон ба дарёи Пан наздик буда, кӯлу ҳавзҳои зиёд дорад ва ҳар фасли гармо мақомот ғарқшавии сокинонро дар ин минтақа сабт мекунанд. Ҳалокати се духтар дар ноҳияи Ҳамадонӣ дар ҳолест, ки рӯзи 20 июн Раёсати корҳои дохилии вилояти Хатлон гуфт, ки дар камтар аз 6 моҳи охир 40 ҳолати ғарқшавии сокинон ба қайд гирифта шудааст, ки бар асари онҳо 17 ноболиғ, 12 хурдсоли то синни мактабӣ ва 11 ҷавон ба ҳалокат расидаанд. Ин раёсат ҳамон рӯз эълон кард, ки аз рӯзи 20 сар карда дар вилоят амалиёти наҷот роҳандозӣ мешавад. Ҳоло тибқи иттилои расмӣ дар ҳудуди Тоҷикистон аз аввали имсол 66 кас дар руду кӯлҳои ҷумҳурӣ ғарқ шуда ҷон бохтаанд. 36 нафари онҳо наврас буданд. Дар ин шабу рӯз тариқи телевизион ва шабакаҳои иҷтимоӣ эълон мешавад, ки мардум аз оббозӣ дар минтақаҳои мамнӯъ худдорӣ кунанд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ кормандони милисаи вилояти Хатлон дида мешавад, ки монеи оббозии кӯдакону наврасон дар кӯлу рӯдхонаҳои хатарнок мешаванд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Нахуствазири Исроил Бенямин Нетаньяҳу рӯзи якшанбе гуфт, марҳилаи кунунии мубориза бо Ҳамос, ки онро Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Иттиҳоди Аврупо гурӯҳи террористӣ номидаанд, дар ҳоли анҷом ёфтан аст ва Исроил акнун метавонад ба сарҳадҳои шимолиаш барои муқобила бо гурӯҳи ҷангии Ҳизбуллоҳи Лубнон нерӯ фиристад. Ин таҳаввулот метавонад таниши миёни Исроил ва Эронро, ки аз Ҳизбуллоҳ ҳимоят мекунад, бештар кунад, чун вазъи имрӯза бе ин ҳам ба ҳолати ҷанг наздиктар мешавад. Нетаньяҳу ҳамчунин ишора кард, ки ҷанг дар Ғазза ба ин зудиҳо поён намеёбад. Моҳҳои охир дар Тоҷикистон дубора пахши барномаҳои телевизионие зиёд шудааст, ки онҳоро боздоштҳои намоишкоронаи фолбинҳову рӯҳониён номидан мумкин аст. Боздоштшудаҳо бидуни тафтишоту додгоҳ гуноҳро ба гардан мегиранд, маъзаратхоҳӣ мекунанд ва маълум нест, ки ин ҳама баёноти бедодгоҳ зери чӣ шароите ба даст омадааст. Аз рӯи қонун гунаҳгории инсонро бояд додгоҳ муайян кунад, чун ниҳоди бетараф дониста мешавад. Ходимони полис кори худро дуруст меноманд, ҳуқуқшиносон аз вайрон шудани қонун мегӯянд. Гузориши Иршод Сулаймонӣ ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора. Мулло, дамгару ҷинбарор, сеҳргарон ва табибони худхонд. Давоми ду-се моҳи ахир нишон додани чунин боздоштҳои намоишӣ аз муллоҳои ба истилоҳи мақомот қаллоб ва ҷодугар бештар ба назар мерасад. Ҳуқуқдонҳо бо чунин шева баргузор кардани боздоштҳоро нодуруст меҳисобанд. Эътирофи усули эҳтимолияти бегуноҳӣ пеш аз ҳама аз санадҳои ҳуқуқи байнулмилалӣ ва конститутсия бармеояд. Инчунин ҳамчун меъёрҳои муқарраркунанда, ки аҳамияти стратегӣ дорад, дар кодексҳои мурофиаӣ ҳам ҷиноятӣ ва ҳам шаҳрвандию маъмурию гражданӣ пешбинӣ шудааст. Аз ин хотир шояд аз бесалоҳиятӣ ё аз камтар будани сатҳи дониш Ё дигар омилҳои субъективӣ, тавре ки ман дар боло ишора кардам, баъзеҳо бо истифода аз усули як бому ду ҳаво ба ҳамин гуна ғалат, аниқтараш хатогиҳо роҳ медиҳанд. Дар Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, ки таҳиягарони чунин намоишанд, онро дуруст хонданд. Ба гуфтаи масъулони ин ниҳод, нишон додани ин боздоштҳо қонунӣ буда, ҳуқуқи ҳеҷ нафаре поймол нашудааст. Мақсад барои ислоҳи камбудии дигарро бартараф шудан аст. Ягон қасос нест дар чеҳра нишон дода надодан. Кодексиам ягон чиз манъ накардагӣ аст. Ҳолате ки ноболиғ бошад, барои мин баъд худбаҳодиҳӣ ноумедӣ аз зиндагӣ, барои бехатарии кӯдак мешавад корро. Барои калонсол ягон монеагӣ нест. Ягон пас задани шаъни эътибори ӯ нафар нест. Ҳолон ки пешгирӣ ҳастӣ барои масалан дигарро ба ҳамин кор машғул будан, ин ҳамчун як мояи ибрат мешавад, ки ҳам корро накунанд дар ҳақиқатан. Дар баъзе аз ин намоишҳо бозпурсӣ, ному насаб ва суроғаи боздоштшудаҳо оварда шудааст. Маълум нест, дар чӣ шароит гумонбарон сабт ва аз амали худ иқрору пушаймон шуданд. Чораҳои маҷбуркунӣ аз тарафи қонунгузорӣ асосан ба ду мақсад истифода бурда мешаванд: ба мақсади ислоҳ шудани шахси ба ҳуқуқвайронкунӣ роҳ медиҳад ё ба мақсади пешгирии дигар ҷиноятҳо. Ҳама инро ҳамон мақомоте, ки ба ҳамин корро сару кор доранд, мумкин ки ҳамон ҳам манфиати ҷамъиятро, манфиати ҷомеаро ба назар мегиранд ва дар ин ҳолат акс мекунанд, ки мумкин ки бисёр ҳолатҳое мешавад, ки муллоҳо ҳамчун қалобӣ эътироф карда мешавад ва бисёр шахсон ба назди вайҳо мераванд ва қурбонии ҳамин қалобӣ мешаванд. Мумкин ба мақсади пешгирӣ ва огоҳ кардани аҳли ҷомеа аксу шахсҳои вайро истифода мебаранд. Лекин як чизро бояд қайд кунем, ки чораҳои бахшиш пурсидан, яъне дар назди камера ва аз ҷомеа, қонунгузорӣ чунин ҷазоро пешбинӣ накардааст ва ҳамаи ҳамин ҷазоҳо, ғайр аз ҷазоҳои маъмурӣ, ҳамаи ин тариқи суд пешбинӣ шудааст. Ташкили чунин боздоштҳо дар ҳолест, ки аксари боздоштҳову мурофиаҳои муҳиму пурсарусадо дар Тоҷикистон пушти дарҳои баста мегузарад. Ва агар мо дар кирдори отун ё мулло аломатҳои ҷиноятро дидем ё қонунвайронкуниро, эътирофи ӯро, нишондоди ӯро қаблан тариқи матбуоти даврӣ ва воситаи ахбори омма ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба намоиш мегузорем, пас то ки баробарии шаҳрвандон дар назди қонун ва суд риоя шавад, ҳамчун кафолати конститутсионӣ, ки аз моҳияти ҳуқуқи байнулмилалӣ низ бармеояд, дигар нафароне, ки ҷиноят содир мекунанд, бигузор вазир бошад ё дар маъмурияти раиси ҷумҳур кор кунад, ё вакил бошад, ё аъзои Маҷлиси миллӣ, ё аъзои ким кадом ҳизб, ҳамин муносибатро бояд истифода барем. Назари худи гумонбарон ва наздиконашон ба ин гуна боздоштҳо маълум нест. Дар Тоҷикистон ташкили мурофиаҳои шаффоф, роҳ ёфтани фаъолону наздикони гумонбарон ба мурофиаҳо аз мушкилиҳост, ки дар гузашта борҳо нигарониҳоро ба миён гузошта буд. Вазорати беҳдошти Арабистони Саудӣ рӯзи якшанбе хабар дод, ки дар маросими имсолаи ҳаҷ беш аз 1300 нафар ба ҳалокат расидааст. Дар суҳбат бо телевизиони давлатӣ вазири беҳдошти Саудӣ Фаҳд бин Абдураҳмон ал Ҷалоҷил гуфт, 83% фавтидагон ҳоҷиёне буданд, ки бидуни ҳуҷҷат пои пиёда дар зери офтоби тафсон масофаҳои тӯлониро тай карданд. Мақомоти Миср мегӯянд, беш аз нисфи ҳоҷиёни фавтида шаҳрвандони ин кишвар буданд. Ҳукумати Миср муҷаввизи 16 ширкати сайёҳиро, ки шаҳрвандонашро бидуни иҷозат ба ҳаҷ бурдаанд, бекор карданд. Тибқи иттилои расида, имсол дар маросими ҳаҷ се шаҳрванди Тоҷикистон низ вафот кардаанд. Ва дар ҳамин ҷо барномаи Ахбори Озодӣ ба поён мерасад. Ташаккур, ки то ин лаҳза бо мо будед. Хабару видеоҳои бештарро метавонед дар вебсайти мо озодӣ.орг дастрас кунед. Инчунин ба саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Тикток ва Телеграм ворид шавед. Худо нигаҳбони шумо.